салом дӯстон, мо боз ҳам суханҳоро аввал аз мунтахаби футболи тоҷикистон ва мураббиёни он шурӯъ мекунем. Чӣ тавре аллакай маълум аст, шаҳрномаи феълии сармураббии тими миллӣ Пётр Шегирд рӯзи 10 феврал ба поён мерасад. Пештар агар аз тамдидкунии шаҳрнома бо Эйнштейн дилҳо дур мерафт ва кам андар кам нафарон аз миёни мутахассисон ба ин қарор розӣ мешуданд, вале баъди саргузашти афсонавӣ дар Қатар чашми ҳама бино ва суханҳои ҳама дар таърифи Шегирд баланду боло шуд. Агар суол оиди мондани Шегирд дар вазифаи сармураббигии мунтахаб ба миён ояд, ба фикрам аз хурд то бузурги Тоҷикистон касе не намегӯяд. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бо дили гарм аз футболи ватанӣ гап мезанем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ давом дорад ва моро беҳтарин рақобатҳо интизор мебошанд. Байер дар Кубоки Олмон Штутгарти сарсахтро пешвоз мегирад. Челси ба меҳмонӣ Астон Вилла меравад. Атлетико интизори Атлетик аст ки онҳо Барселонаро аз кубок паронданд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъди ҷоми Осиё 2023 дар Қатар интихоб аллакай яктост ва он ҳам худ Шегирд аст. Агар касе ба Эйнштейн рақибам барояд, чунин рақиб танҳо хоҳишу интихоби худ ӯ ном дорад. Худи Шегирд бошад дар мавриди ҳамкории оянда бо Федератсияи футболи Тоҷикистон хоксорона чунин посух дод: маро зарур аст ки дар мавриди ояндаи худ чанд қарорҳо барорам, сипас ба Аврупо меравам то нерӯ барқарор кунам. баъди ин мунтахаби Тоҷикистон ба таври ҷиддӣ ба бозиҳо зидди Арабистони Саудӣ ва Урдун дар доираи марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 тайёрӣ мебинад. Сухани дақиқро бошад бароятон танҳо баъди суҳбат бо Федератсияи футболи Тоҷикистон мегӯям, изҳор намуд Пётр Шегирд ба журналистони Азия Плюс. Агар ба таърихи фаъолияти ин мутахассиси олмонӣ Табори Харватӣ бо мунтахаби Тоҷикистон назар кунем, ӯ 27 январи соли 2022 ба ин вазифа таъин шуд. Пештар аз ӯ бошад тими мунтахабро мутахассиси ӯзбекистонӣ Усмон Тошев тамрин медод. Корҳои бузурги бо муваффақияти Шегирд аз таъмини аввалин рохат ба ҷоми Осиё сар шуданд. Баъдан дар худи ҷоми Осиё, гарчанде бисёриҳо ба ӯ бовар надоштанд, бо мунтахаби миллӣ аз гурӯҳ баромада тавонист. натиҷаи дигари таърихии ин мураббӣ рохат ба марҳилаи чорякниҳоӣ баъди шикасти Аморот аст. Гарчанде аз Урдун дар чорякфинал ҳам шикаст хӯрда бошад, ин корномаи таърихии ӯро ҳеҷ ба фаромӯшӣ бурда наметавонад. Тамдидкунии шаҳрнома бо ӯ бошад дақиқ асту танҳо аз гузашти замон вобастагӣ дорад. Аз ҷониби дигар, баъди 1.5 моҳ мунтахаби мо ду бозии муҳим дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 зидди Арабистони Саудӣ дорад. Шаҳрнома бо Эйнштейн ба гумони зиёд дароз карда мешавад ва ӯ то анҷоми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026, яъне то охири моҳи июни соли 2024 дар симати мунтахаби миллӣ боқӣ мемонад. ивазкунии мураббӣ дар ин марҳилаи муҳим худ як риск аст ва ба назарам федератсия ҳам нав одами худиро ёфт ки дигар дар ду ҳаёт аз ӯ ҷудо намешавад. ҳамзамон дарвозабони асосии мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов баъди ҷоми Осиё дар Қатар ба қаҳрамони асосӣ табдил ёфт. Рустам баъди оне ки аз фурудгоҳ сар карда ба адреси худ гиряҳои самимӣ ва суханҳои муҳаббатро қабул кард, нав дар душанбе ҷобаҷо шуд ки ба гирифтани тӯҳфаҳо сар кард. аллакай дар ҳавопаймо маълум буд ки як соҳибкоре барояш хона медиҳад. акнун чун тӯҳфа як автомобили нави дигар дастрас намуд. чӣ тавре саҳифаи расмии тими Истиқлол дар Фейсбук хабар медиҳад, имрӯз дар маркази хизматрасонии Toyota душанбе маросими тантанавии супоридани калиди автомобили нави тамғаи Toyota Corolla соли барорираш 2023 ба дарвозабони бошгоҳи футболи Истиқлол ва тими миллии Тоҷикистон Рустам Ятимов баргузор гардид. тӯҳфаи арзишмандро ба Рустам Ятимов аз ҷониби роҳбарияти тими Истиқлол, директори генералии ширкати Toj Motors, дилери расмии ширкати Toyota дар Тоҷикистон Аҳмадҷони Муҳаммад супорид. хулоса, қаҳрамониҳои Рустам боз арзанда қадр гардид ва мухлисони Рустам низ аз чунин иқдомҳо сахт хурсанданд. вале чаро аз дигар футболбозон фаромӯш мекунанд, махсусан Ваҳдат Ҳанонов, нафаре ки ягона голи Тоҷикистонро дар марҳилаи плей-офф ба самар расон ва бе ин мо таърихсозӣ карда наметавонистем. аз мардони хайрхоҳ ва мансабдорони футболи тоҷик қадрдонии арзандаи дигар футболбозони сазовори тими миллиро интизор ҳастем.
акнун аз гапҳо сари тӯҳфаи рустами истиқлол мегузарем ба суҳбатҳо сари бозингари мунтахаби ӯзбекистон Аббосбек Файзуллоев. баъди баромади олии ин ҷавон дар ҷоми Осиё 2023 бозингари ЦСКАи Москва аз чашми футболдорони англис дур намонд. агар ба нақли расонаҳои пешқадам бовар кунем ки ин кадом дастаи миёнаҳоли Нидерланду чемпионшип не, балки худи Тоттенхем нисбати Аббоси ӯзбекон чашм калон кушодааст. агар гапҳо миёни Тоттенхем Хотспур ва артишиёни Москва туғри гиранд, аллакай тобистон Аббосбек Файзуллоев аз қафои Шомуродов, Ҳусанов ва Уримбоев ба топ-5 чемпионати Аврупо меравад. баъди рафтан ба Англия Файзуллоев ҳам хона мехараду ҳам мошин мегирад ва боз метавонад чанд голи дигар ба дарвозаи дастҳои мисли Челси занад. гапи дигари асосӣ ба гуфти зоғи хабаркаши трансферӣ бо номи Фабрицио Романо он аст ки Гвардиола хапу дам аз Жирона бозингар мехарад. чӣ тавре журналисти мужик аз Италия менависад, Манчестер Сити бо Жирона оиди имзокунии шартнома бо Савиньо дар тобистон ба мувофиқа расидааст. ҳуҷҷатҳо рӯзои наздик имзо карда мешаванд. агар ба рақамҳои худи Савиньо нигарем, ин бозингари бразилии 19-сола ин мавсим аллакай дар 23 бозӣ 5 голу 7 паси голӣ дорад. ба Жирона бошад тобистон бо иҷораи 5 миллиона аз Туру омад ва бояд ба Фаронса равад. нархи бозингар аслан 3 миллион евро буда ба Фаронса аз Атлетико Минейро омадааст. дар мавриди гузариши Савиньо ба Англия чанд сухан бояд бигӯем, агар нагӯем намешавад. гап он аст ки тақдири Жиронае ки аллакай ягон ҷоиза нагирифтааст, дастҳои боқувват ба мисоли Аяксу Монако ҳал мекунад. ба як гуфти мавсим тамом нашуда ин тими каталониро лах-лах мекунанд. чанд бозингари дигарашро Реал мегирад, чандтои дигарашро Челси ва чанд каси маъқулро Сити гирифтан мегирад. Жирона бошад чун Аякси Порина боз баҳри нарафтан ба сегунда азоб кашидан мегирад. хулоса агар аз ҷониби худи Пеп хуш шуда бошад, пас аниқ бозингари зур аст, зеро Пеп вақти интихоби бозингар сахт хато намекунад ва кораш дар бозор мисоли қабидани моҳӣ аз ҷониби моҳигирони топ доим пурбарор аст. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.